як заводить ки примерно анами хел видео дар оянда сар мешавад дар Тождурон авто. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Ман Абдуғафур Ҳусайнов ва YouTube канали Тождурон. Ба хоҳиши бисёр бародаро вақте ки мо чанд бор сторис кардем дар масъалаи усто, ба мо усто дар кор буд. Мо як усто дорем, малярши кор кардесай, но аз сабабе ки нагрузка калонай мо объявление кардем, рости гап камтар душвор шид ёфтанаш. Бачаҳо хоҳиш карданд ки беҳтарин мешавад дар ин масъала як видео кунем ки усто чанд сум кор мекунанд, вес процесси кор чӣ хелай. Мо автосервисмон омадем, ҳозир бо ҳамроҳи усто гап мезанем. Иҷа чӣ хел ки дидесен як мошин, дари дарун дуюм, дару дарун сеюм, бо берун дар мисол мошино интизоранд ва имрӯз уже як устои дигар дар мо омад бародаро. Мо ҳозир ҳамаша мефаҳмонем ва ҳозир бошад ана бампера снимат кардаса як минут биё ки Абдурамонҷон як бор дигар ассалому алейкум. Беҳтарин мешавад ба бародаро ба мисол додаро як чорта сухан мекардид дар масъалаи кори устогӣ ки мисол ина чанд қашид кор мекунӣ ва розӣ ҳастӣ ай кори кардистагид, мақсад примерно понимание ҳастае по сравнению дигар корҳое ки мардум мекунанд? Алҳамдулиллаҳ ми системаи мошина мақсад малярка жестянка ай хато накунам 2021 сар кардагам учим як қариб таи 2 сол шогирд содагам Душанбеда. То 2021 2 сол шогирд содагӣ ёки баъд? Мактаба тамом кардам, баъд ай шаҳри Истор Душанбе хонданӣ омадам, матаристӣ мехондам, баъд ай дарс мақсад мерафтам шогирдам кор фаъолият мекардам барои ёдгирии хидмат аст, завқ ҳавас буд. Устодум акаи Шӯҳрат Айленский район мешаванд, тарафи Ну, адресаш хонаш вай не обязательно. Душанбеда мақсад шогирд меистодам, як хеле вақт истодам, ай хит кардам касба ба тамоми нозукиҳош. Алҳамдулиллаҳ баъд ай уҷа кор ай хит кардам бо Душанбеда хеле дига устодум кати кор кардагим ҳамчун устод. Баъд дар муддати вақт набо омадем Москва. Алҳамдулиллаҳ иҷа хеле автосалонда кор кардем, бо шумо кати ҳамкорӣ кардем, шинос шудем. Шукри Аллоҳ. Далши иншаллоҳ ҳами хел ҳамкорӣ кардан гирем. Беҳтарин кор қиинда ё не? Хай коратони нозукиҳош кати фикр мекунам мушкил нест. Беҳтарин дар дигар ҷо пештара шумо дар ғарибӣ ҳами будагида кор кардагӣ ё не? Дигар система дада дигар кор? Не, ман омадагим алҳамдулиллаҳ инҷа фақат малярка. Фақат малярка кор кардагӣ. Мошин дада. Ёро рафиқ ҳастанд дар дигар ҷо кор мекунанд. Мисол чӣ мегӯӣ ҳами кор назар ба ягон стройка, назар ба ягон магазин ёки назар ба такси ёки доставка. И чиста фикри шумо мисол дар ин масъала чӣ мегӯед? Ака алваз ама бояд вақте ки кор дар шавқ завқ ҳавас боша ҳаракат кунӣ мешавад иншаллоҳ. Ҳама чи ҳам худи инсон вобастагӣ дорад. Хоб се плюси кори маляршик? Малярка нозукӣ бисёр дорад. Вақте ки нозукиҳошо надонӣ мешавад ки клиент недоволӣ мешавад. Ман плюса мегӯям. Плюс мисол нами чизи зуре ки мардума привлекат мекунад, мисол любой кас метавонад устогӣ шава, мисол пул сразу ёки чи плюсҳо ҳастанд мақсад именно дар устои маляр? плюс ака даромади соз дорад. Хоб среднем даромадаш чанд пул ай? Мисол вақте хушрӯ бошад автосалонҳо ман медонам кам метиҳанд маблағ, мисол перекупщикҳо кам метиҳанд ёки ягон сервис ёки дигар ҳолатҳо. Просто средний заработки на малярщик. Аввал аз ҳама риск аз ҷониби худмон дай. Примерно моҳ нормальный кор кунем 120-130 ҳазор сомон боло кор кунем. Клиент бошад мақсад. Клиент ки набошад албатта кам кор мекунем. Бачаҳо вай 130,000 рубл дар назар дошт сомон не? 130,000 рубл. Ахи бекаваз камера монда манам медавидам. Не, на самом деле мисол навози шумо кор конкретно равад да, худо хоҳад. Бачаҳо ҳастанд мегуфтанд ки 200-300 ҳазорам кор мекунӣ. Ин чиз возможно? 100% будам бародаре ки дар пеш ман 350-400 болорам даже кор мекунад як одам, мақсад система. Як одам 350,000 дар маляршик. Вай автосервис худаш буд ёки просто дар дигар ҷо кор мекард? Автосалонда як ҷоя кор мекардам, як бародар буд, мақсад шустр буд. Чӣ вақт шустри неси ранги буд? Хак мешава иншаллоҳ насиб. Вай патихоночку таҷрибашон калон буд. 15 сол 20 сол таҷрибаи корӣ дорам. Хай беҳтарин. Ана я плюсш то што даромади хуб, д плюси дигар шава бигӯ мисоли корда. Дим плюс ака мешава вариант ахир сервис ахир боша бо беҳтарини бад мешава, бо мешава ки шароит боша, сон боша, бихари худат соз кунӣ, бифурӯшӣ хеле даромади соз кор мекунӣ. Сеюм плюс. Сеюм плюс ака меҳнати ҳалол кунӣ, мақсад клиента ҷамъ кунӣ дахил бо хубтара. Хоб сеюм ака дар ҳама ҷо ҳамун системае ки грамотно чётко кор кунӣ, качественно мисол муомила хуб боша, мисол ба клиентам, ба мошин, не то что там туғра иҷаш мегзара бигӯи ҳами хел кунӣ бизани бирай, клиент мегреза мисол дуруст? Дуруст. Барои ҳами ана мо сеюм плюса ҳамин чиза медонем, мемонем. Хоб ана ина ҳозир кор мекунӣ, мисол среднем чанд сум
ёки мумкин аст ёра дар камера гуфтан ёки лучше бигзарем? نه خب بگذاریم میشه. Бигзарем. Хай ҷашам мегзарем, но средний 150-200 хай зависимост ай нагрузкаи кор мешава бародаро. Хоб барои бачаҳое ки мехоҳанд мисол устод шаванд ё мехоҳанд сервис кушоянд ё сервисро мо як тараф монем ман мерасонам дар масъалаи маляр ду сухан мегуфтӣ. مقصد درست که بازی اهمیت میتونیم بچه‌هاش بسیارتر همین کامپیوتر همین کارهایی که فایده وار نیست وقتشون بهوده صرف میکنن. Мақсад бозиро дар назар доред. بله بله اینم لطفاً چه می بهوده صرف کردن وقتشون روان یگون استاد یا یگون چی در خیلی مقصد حرکت کاری کنن فایده وار داده یاد بگیرن احتمال کسب یا وقت مقصد ضرر نداره در کار میشه در حیات. хоб ина назди мо мебиёяд як бача барои шогирдӣ ёки любой дигар салон мисол автосервис точнее фарқияте надорад. Кадом вақти муайянда одам 100% корро ёд гирифтанаш мумкин аст? Примерно ба фаҳмоиши шумо. در همون وقتی که مثلا کسب شوق حواس داشته وقتی که ذوق شوق نداره хоб вақташ чӣ? ина шавқ ҳавасаш дар дараҷаи олӣ чанд қад вақта ёд мегирад? حرکت کنه انشالله 5 ماه 6 ماه زاویس هم آدم 5-6 моҳда уже 100% ёд мегирад. خدمت میکنه мисол ягон моҳ ҳаракат мекунад дигар моҳуш мисол уже худаш сар мекунад даст рост мешава. وابسته هم استور هم داره هست استور که مقصد نمیخوام یک آدمی دیگه که دبرش کار میکنه که شاگردی که داره یاد گرفتن هست دیگه من دیدگیم ده این حالت ها مقصد هست استوری هست که مقصد میفهمن نوزکی کار کردی مقصد ایجا شیخی میشه یا که ایخ پراوینه ایخ نیپراوینه این خیلی استورم هست مقصد همه استاد زاویس میکنه همه شاگرد беҳтарин бачаҳо кадоме ки дар территорияи москва московская област қарор дорен автосервиси мо 24 соат дар хизмати шумо. номеро дар рӯи экран номерои автосервисаи бародаро ҳатман нависен муроҷиат кунен полировка жестянка мисол ёки краска азор аҳмад ҷиян ман як дутаи дига сухан мекунам ягон гапи дигар боша агар ба шуда مراجعت کنه کار دارم муроҷиат кунед тамом муроҷиат кунед бародаро. нигоҳ ки ман як моменти дигара ба шумо мерасонам самые главные важные моменти ки мисол барои фанду фиребда нахрен. мо ҳатман дар оянда дар ин масъала видео мекунем. дар хотиртон боша видео гузаштада ман гап зада будам бо ҳамроҳи додарам ҳусейнҷон ки дар оянда мо як YouTube канал ташкил мекунем именно ба системаи мошин Тождорон авто хариду фурӯши мошин мисол состояние мошин оформление ДТП страховка учёт мондан учёт гирифтан запрет арест номерои тоҷикӣ иҷоз мо перечислият кунем як соат мешинем гап мезанем бародаро. мо видео карда ҳатман дар оянда дар ин масъала мемонем ва ҳозир бошад рафту одамияи бародаро шумо мошин хариданиен лекин таҷриба надорен ҳам хадавойда ҳам документатсияда тарс дорен ки мақсад шуморо фиреб карданашон мумкин аст. мисол боварӣ надорен мешад ҳам хел моментҳое ки ҳастанд бародарое ки надоранд ёро рафиқо ё ки як бародаре ки дар ҳамин ҳолат дастгирӣ кунанд барои мошина харидорӣ кардан. номерои ҳусейнҷон дар рӯи экран бародаро чӣ хеле ки дидесен мо ду рақам мемонем. якум рақами автосервис дар масъалаи малярка жестянка метавонем муроҷиат кунем ё ки дар рақамҳои ҳусейнҷон шумо метавонед муроҷиат кунед дар ҳолате ки шумо мошин хариданиен ё ки мошинтона фурӯхтаниен дар территорияи москва московская област. мо дар ин ҳолатҳо шуморо дастгирӣ мекунем. миёен мошинотона сёмка мекунанд телеграмда мемона ё ки мошин хариданиен мебиёен маслиҳат мекунед нишон метаҳед кадом мошина шумо хариданиен ҳастен. мо ёфтан метавонем шумо дар ин мошина то оформление вай кардано ки документотон дар дастон мешавад. ну майда контент сар мешавад бародаро беҳтарин мешавад. подписатсия кунем видеоро дар шиносотон равон кунем чунки мо ҳаракат мекунем ай пеш уже ин хел видеоро зиёдтар кунем. имрӯз ки мо автосервис сёмка кардем мисол примерно усто рӯзои наздик ҳатман як бори дига ман пештара видео карда будам дар масъалаи сервис но боли подробно нафаҳмонда будем тарзи кушодану мисол вес процесс кор чӣ хеле ва дар оянда автомойка мисол бо чойхонаву шаурмаву мисол ягон чиз дигар мешавад. номеро дар рӯи экран муроҷиат кунед. ассалому алайкум.